Давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи бевоситаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ риштаи футбол рушди бемайлон намуда, ҳамасола дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бахшида ба ҷашну санаҳои таърихӣ миёни дастаҳои футболбозон мусобиқа гузаронида мешавад. Дар ноҳияи Вахш бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва бо ибтикори соҳибкорони ватанӣ мусобиқаи футбол баргузор гардид. Дар ин тадбири варзишӣ 63 дастаи футбол аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат ширкат доштанд. Лозим ба зикр аст, ки футбол яке аз бозиҳои сермухлистарин ба ҳисоб рафта, барои рушди ин риштаи варзиш ва дарёфти беҳтарин бозингарон пайваста мусобиқаҳо гузаронида мешавад. Дар ноҳияи Вахш низ тӯли 2 моҳ миёни дастаҳои футболбозон мусобиқа идома ёфта, дар баробари иштироки фаъолонаи дигар дастаҳо аз ҳудуди шаҳру ноҳияҳои кишвар, ду дастаи футбол аз ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Вахш низ ширкат доштанд. Ин сабқат дар заминаи дастуру супоришҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва амалӣ гардидани нақшаю барномаҳои давлатӣ дар ин самт аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш гузаронида шуда, ҳадаф тақвияти футбол дар мамлакат арзёбӣ шуд. Мусобиқаи мазкур дар ҷамоати деҳоти Машъали ноҳияи Вахш миёни дастаҳо хубу хотирмон ва бо риояи талаботи меъёрҳои муайяншуда гузаронида шуда, чуноне аз ҷараёни ин нерӯозмоиҳо бармеояд, футболбозон ба ин мусобиқа омода гаштанд ва аён аст, ки дар маҳал барои футболбозон шароити созгор мавҷуд аст.